Samsung Galaxy S20 Ultra اینا S20 Ultra нархш бародарҷон 2000 сомон S20 Ultra неш S21 Ultra иш S21 Ultra иш 1200 сомон S21 Ultra неш 2000 сомон S20 Ultra неш 1200 сомон ҳамира бо оригинал шадорум бародар оригинали ҳамира дорум 6000 сомон оригинали тозаш ира оригинал шадорум 9000 сомон ё дигар сортан иш 1200 сомон иш 2000 сомон бародар нигоҳ кинен ай нарх намо телефоно бародар бо хабар шин ки бениҳоят телефоно мақсад арзон метавон ина бародар марҳамат не S21 Ultra оригинали тоза ина оригинали тоза 6000 сомон неш S21 плюс иш 5000 сомон яда бародар ман агу фами S21 рақам ира ки ина S21 хол дорем бо ина S20 дорем кадом бародар телефони задаги сухтаги шикастаги кандаги биёрем болоштун те телефони пачка то метун бародаро сухтаги шикастаги биёрем қабул мекунем болоштун те телефони пачка то метун бародаро ина марҳамат тамошо кунед айфону бародаро 50 то варда хела шафуфте я 30 тага 20 тага шунага бародаро биен ки иншалло худо хоҳад боро буд мекунед се рӯзада бу баида бу боро ина мия бародаро марҳамат ина тамошо кунед номерои мо 907 89 18 шаҳри Қурғунтепа кӯчаи бор магазини акай сапун ина бародаро марҳамат 907 89 18 дар панои худо бошед бародари тикток ма шумо чӣ гуфтаниё дар YouTube телефонҷи YouTube дам канал дорум дар YouTube ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷеб занем бародаро телефон тиҷеб